ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. бародарои азиз, хуш омадед ба канали мо. бародарои азиз, рӯзи таъиди ҷумъа ба ҳаматон муборак бошад. дар навори имрӯза мошинои беҳтаринан, газелои беҳтаринан, портерои беҳтаринан баҳри шумо омода кардагием. қимати арзон аз шаҳру ноҳияҳои тоҷикистонам баҳри шумо омода кардем. ҳатман видеонаворро то охир тамошо кунед. барои дастгирии канали мо илтимосам ядона лайка биҷиқед. дар канали мо меҳмон бошед, подписатсия кунед. дар шумо чизе маъқул бошад дар комментария бинависед. иншоалло мо пешкаш шумо мекунем ва шумо чизе фурӯшӣ дошта бошед, рақамҳои WhatsApp ман дар рӯи экран бигиред, равон кунем бо баҳри харидорӣ иншоалло пешкаш мекунем. худо нигаҳбонтон бошад бародарои азиз. курси имза дар рӯи экран, видеоро то охир тамошо кунед. Opel Zafira соли баромадаш 2008 солаи сӯзишвории бензине, кузов караванаи бародаро, объем мотор ДВД, коробка передачи автоматай. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. мошин дар ҳолати аҷоибот қарор дорад. тонировка 12 моҳай, нав кардагиай мега, ягон камбудӣ надорад, камераи задни дорад бародаро. нархша 68500 сомонӣ мега, бо савдо карда мешавад. касоне ки харидори аниқ бошед, марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо. занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби мошин дастрас кунед. Hyundai соли баромадаш 2011 сол, сӯзишвории бензини холияи бародаро, кузоваш седанай, объем мотор 3.6, коробка передачи автоматай. мошин дар ҳолати беҳтаринай, ягон камбудӣ надорад. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархша 126000 сомонӣ мега, бо савдо карда мешавад. мошин ягон камбудӣ надорад, ҳамаш навай соза, ягон ҳамаш тенҷаи растамошка кардагиай. касоне ки харидори аниқ бошед, марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед. Hyundai Elantra соли баромадаш 2017 солаи бародаро, сӯзишвории бензинай, кузов седан, объем мотор 2, коробка передачи автоматай. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. газ задагиай, 2 моҳ шидагиай гирифтан вагон мега, қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархша 126000 сомонӣ мега, бо савдо карда мешавад. ягон камбудӣ надорад, растамошка кардагиай бародаро. нархаш 126000 сомонӣ. касоне ки харидор бошед, марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед. грузовик Hyundai Porter соли баромадаш 2002 солаи сӯзишвории бензине, қарор дорад дар шаҳри Душанбе. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, дар ҳолати беҳтаринай меган, ягон камбудӣ надорад. мошин 100% қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархша 50000 сомонӣ мега, бо савдо карда мешавад. касоне ки харидори нашудами Портер фаҳмидан мехоҳед бародари азиз, марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳибиш дастрас кунед. ягон камбудӣ мега надорад, ҳамаш 100%. марҳамат, занг занед. Mercedes Benz E-Class соли баромадаш 2001 солаи сӯзишвории бензин газ, кузоваш седанай бародаро, коробка передачи автомат, объем мотораш 2.4. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархша 100000 сомонӣ мега, бо савдо карда мешавад. касони харидоре нашудами мошин мерседесча фаҳмидан мехоҳед, марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби ҳамин мерседес дастрас кунед. марҳамат, занг занед. Kia Sorento соли баромадаш 2005 солаи бародаро, сӯзишвории бензини холияй, кузоваш караван бо бландоай бародаро, объем мотор 2, коробка передачи механикай. мошин дар ҳолати беҳтаринай, қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархша 77000 сомонӣ мега, бо савдо карда мешавад. касоне ки харидори, марҳамат, рақамҳош дар рӯи экрани шумоай, занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби ҳамин мошин дастрас кунед. мошин ягон камбудӣ надорад. номрош 9695. марҳамат. грузовой Hyundai Porter соли баромадаш 2002 солаи сӯзишвории бензинай бародаро, қарор дорад дар ноҳияи Вахш. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. беҳуда мега, илтимос занг назанед, камтарак арзон мешавад. нархша 49000 сомонӣ мега, хай бо камакак савдо мешавад. ягон камбудӣ надорад. и Портер ҳамаш 100%. касоне ки харидори аниқ бошед, марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед. марҳамат, рақамҳо дар рӯи экран. Toyota Avalon
соли баромадаш 2004 сол аст. сӯзишвори бензин бародаро, мошин навай, растамошка кардагиай, кузовиш седанай, объем мотор 3.5, коробка передачи автоматай. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархша 193 000 сомонӣ мега, бо савдо карда мешавад. касоне ки харидоре нашуд ҳамин мошинча фаҳмидан мехоҳед, марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби мошин дастрас кунед. марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо. Opel Vectra B, соли баромадаш 1996 сол аст. сӯзишвори бензин плюс газай, кузовиш седанай бародаро, объем мотор 1.6, коробка передачи механикай. мошин 100% моториш 100, гази евро 4 задагия, ягон камбудӣ надорад. қарор дорад дар шаҳри бохтар, Қурған Тепа. нархша беҳад арзон мега, 20 000 сомонӣ мега бародаро, 20 000 сомонӣ арзонай, бо савдо мешавад. касоне ки харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед. Toyota Camry, соли баромадаш 2017 сол аст. сӯзишвори бензини холия бародаро, кузов седанай, объем мотор 2.5, коробка передачи намедонам дигар намуд нависагия бародаро, бахшиш. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. мошин бо алишан мешавад бародаро, бо нархи дигар хел. документош 12 моҳ, тонировка 12 моҳ, нархиш 278 000 сомонӣ, бо савдо карда мешавад. касоне ки харидори, марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед. Daewoo Matiz, соли баромадаш 2006 сол аст. сӯзишвори бензин плюс газ, кузовиш хачибега бародаро, объем мотор 0.8, коробка передачи механикай. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. нахадувай газ, бензин ҳамаш 100% камрасходай бародаро, ҳамаш 100% қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархша 21 000 сомонӣ мега, бо савдо карда мешавад. беҳад мошини камасрафе бародаро, касоне ки харидор бошед, марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо. Opel Caravan бародаро, сӯзишвори бензинай, кузовиш Caravan, объем мотор 1.6, коробка передачи механикай. мошин қарор дорад дар ноҳияи Хуросон, срочно фурӯхта мешавад, документ дорад. нархша 25 000 сомонӣ мега, бо савдо карда мешавад. касоне ки харидоре нашуд ҳамин мошини Caravan фаҳмидан мехоҳед, марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳибиш дастрас кунед. мошин дар ҳолати беҳтаринай, ягон камбудӣ мега надорад, ҳамаш 100% ҳуҷҷатам дорад. марҳамат занг занед. грузовой Газель, соли баромадаш 2006 сол аст. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. балонош наван, ҳамаш 100%. мошин нархиш 100, инаи мардака бинед, дунуш кор дора бародаро. нархша 125 000 сомонӣ мега, бо савдо карда мешавад. касоне ки харидоре нашуд ҳамин Газель фаҳмидан мехоҳед, марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро ҳамин одаме ки дар дунуш кор кардааст ҳамин дастрас кунед. ВАЗ 2104, соли баромадаш 1988 сол аст. сӯзишвори бензини холия бародаро, кузовиш Caravan, объем мотор 1.3, коробка передачи механикай. мошина срочно мефурӯшам мега, мошин арзон мешавад, бо мотор, аккумулятор ҳамаш навай, краска навай, техпаспорт то 10.03.2022. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархша 17 000 сомонӣ мега, бо савдо мешавад. касони харидоре, марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед. Daewoo Damas, соли баромадаш 2015 сол бародару навай. сӯзишвори гази холиай, кузовиш бландоай, объем мотор 1.4, беҳад камасрафай. мошин навай, вагон фуровардагия, қарор дорад дар ноҳияи Зафаробод. ҳамаш 100%, растамошка кардагия. нархша 56 000 сомонӣ мега, бо савдо карда мешавад. мошин навай, ина бародаро худтон бинед. касоне ки харидоре нашуд ҳамин мошин фаҳмидан мехоҳед, марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед. ВАЗ 2101, соли баромадаш 1978 сол. сӯзишвори бензин газ, кузов седан бародаро,
абиё моториш 1.6, коробка передачи механикай. Документош техпаспорт то 2022 сола, аккумулятори нав дорад. Мошин қарор дорад дар ноҳияи Ашт, нархша 8000 сомонӣ мега. 8000 сомониш мега, бо савдо карда мешавад. касоне ки харидори марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед.